салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди эндометриоз, аденомиоз ба шумо каме маълумот диҳам. Эндометриоз ин як беморӣ мебошад, ки аз гормон вобаста мебошад, яъне гормон вобаста беморӣ мебошад ва бисёртар дар занҳои ҷавон дида мешавад, яъне дар синни аз 20 то 35-40 солагӣ дида мешавад. ҳангоме ки ҳамин қабати дохилии бачадон эндометрий берун аз бачадон ҷойгир мешавад, дар қабатҳои ҳамон бачадон берун аз бачадон меравад, дар тухмдонҳо меравад, дар занҳо бисёр шикоятҳо дида мешавад. яъне дида мешавад дард дар поёни шикам, дарди зиёд ҳангоми бенамозӣ, аз ҳад зиёд хунравие ки 10-12 рӯз давом мекунад. дар баъзе ҳолатҳо вақте ки эндометрий ҳатто метавонад ки дар пешобдон ҷой гирад, мешавад ки хун дар пешоб дида шавад. сабаби пайдоиши эндометриоз бошад чӣ гуна аст? чӣ хеле ки мо медонем, қариб ки ҳамаи сабаби пайдоиши бемориҳои занонаро ин воспаление ташкил медиҳад. яке аз сабабҳои пайдоиши эндометриоз низ ин воспаление, яъне илтиҳоб мебошад. метавонад ки инчунин вирусҳо, инфексияҳо, бактерияҳо низ сабаби пайдоиши эндометриоз шавад. вале сабаби асосие ки эндометриоз аз чӣ пайдо мешавад, то охир аниқ накардаанд. инчунин сабаби пайдоиши эндометриоз стресс, асабоният низ шуда метавонад, чунки ҳангоми стресс, асабоният кори гормонҳо дигар мешавад, кори гормонҳо вайрон мешавад ва метавонад ки эндометриозро ба вуҷуд биёрад. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, эндометриоз ин беморие аст ки аз кори гормонҳо вобаста аст, яъне гормон вобаста беморӣ мебошад ва ҳангоме ки эндометриоз ба вуҷуд меояд, дар зан аз ҳад зиёд гормонҳои эстроген, эстрадиол дида мешавад. аз ҳамин сабаб вақте ки дар организми зан эстроген, эстрадиол баланд мешавад, метавонад ки кори дигар гормонҳоро иваз кунад ё ин ки вайрон кунад, кори прогестеронро вайрон кунад ва ҳамин чизҳо сабаб мешавад ки ба эндометриоз оварда расонад. эндометриоз худаш якчанд марҳила дорад, яъне якчанд стадия дорад. дар марҳилаи аввали пайдоишаш на он қадар шикоятҳо зиёд мешаванд. дар марҳилаи дуюм, сеюм метавонад ки шикоятҳо аз ҳад зиёд пайдо шавад. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, шикоятҳои эндометриоз ин аз ҳад зиёд хунравӣ, дард ҳангоми бенамозӣ, хунравие ки бас намешавад ё ин ки дуру дароз давом мекунад, 10-12 то 15 рӯз давом мекунад хунравӣ, дарди миён, дарди шикам, дарди тухмдонҳо, дарди сар дида мешавад. чӣ тавр эндометриозро аниқ кардан мумкин аст? ҳангоми ташхиси ултрасадо муайян карда мешавад ки шумо эндометриоз доред ё ин ки не. вақте ки дар марҳилаҳои аввал бошад эндометриоз, танҳо ташхиси ултрасадо кифоя аст. вақте ки дар марҳилаҳои дуюм, сеюм бошад, тавсия дода мешавад ки МРТ, яъне магнитно-резонансная томография гузаранд, то ки бинанд ки дар кадом ҳолат, то кадом сатҳ ҳамон клеткаҳои эндометрий дар кадом қабатҳои бачадон ҷойгир шуданд ва чӣ қадар метавонанд ки зарари худро ба организми зан расонанд. вақте ки ҳангоми ташхис гузоштани ултрасадо, яъне ҳангоми ӯзӣ кардан, ба шумо муайян шуд ки шумо эндометриоз доред, вале ягон хел шикоятҳо надоред, бенамозиятон сари вақт аст, задержка надоред, хунравӣ аз ҳад зиёд надоред, дарди шикам, дарди миён надоред шумо, аммо дар ӯзӣ бошад эндометриоз маълум шуд. дар он ҳолат ягон кор кардан дар кор нест, танҳо назорат кардан дар кор ки ҳамон ҳуҷайраҳои эндометрий, яъне клеткаҳои эндометрий аз ҳад зиёд нашаванд. вақте ки дар зан муайян карда шуд ки эндометриоз дар марҳилаҳои дуюм, сеюм, ҳатто чорум сатҳ қарор дорад, ба шумо роҳҳои табобатро тавсия медиҳанд, яъне ба шумо мегӯянд ки кадом роҳҳои табобат вуҷуд дорад, то ки ба шумо қулай шавад ҳамон роҳи табобатро интихоб кунед. чӣ хеле ки дар боло қайд кардам, эндометриоз дар занҳои ҷавон дида мешавад. вақте ки дар шумо аниқ кардан эндометриоз вале шумо шикоят надоред, хубтараш мешавад ки онро назорат кунед, ягон хел табобат накунед, чунки дар синни ҷавонӣ ба шумо аллакай барои табобати эндометриоз гормонҳо менависанд, яъне табобаташ фақат бо роҳи гормон аст. вақте ки шумо гормонҳоро истеъмол мекунед, кори дигар гормонҳоро низ паст мекунед. бояд ки кори ҳамаи гормонҳоро паст кунанд ки то ки ҳамон эндометрий инкишофаш камтар шавад. вале агар дар шумо аз ҳад хунравии зиёд дида шавад, эндометриоз дар марҳилаҳои дуюм, сеюм дида шавад, ба шумо тавсия медиҳанд ки ҳамон қабати дохилии бачадонро тоза кунанд. дар худамон мегӯянд ки ба монанди аборт ҳамон қабати дохилиро бо тавассути ҷарроҳӣ онро тоза карда мегиранд ва ҳолати зан хело беҳтар мешавад. дар ҳолате ки агар киста вуҷуд дошта бошад, эндометриоидная киста, чӣ кор кардан лозим аст? эндометриоидная киста ин низ як намуди эндометриоз мебошад. ҳангоме ки кистаи шумо то 3 сантиметр, яъне ки 30 миллиметр аст, онро ягон кор намекунанд, танҳо назорат мекунанд, ягон хел доруҳое ки бошад ба шумо тавсия медиҳанд. вале агар андозаи он аз 3 сантиметр зиёд шуд,
назорат мекунанд ки дар муддати 6 моҳ то чӣ қадар он калон мешавад. Яъне 1 сантиметр 2 сантиметр агар дар муддати 6 моҳ калон шуд, ба шумо тавсия медиҳанд ки онро ҷарроҳӣ кунед. Албатта ҷарроҳӣ ин роҳи нахстари табобати ин беморӣ мебошад. Аденомиоз бошад чӣ гуна беморӣ мебошад? Аденомиоз низ ин як намуди эндометриоз мебошад. Агар оддӣ карда гӯям, аденомиоз ин хоҳари эндометриоз мебошад. Дар аввал дар организми зан аденомиоз пайдо мешавад. Баъд аз он агар ки ҳамон чиз аз ҳад зиёд шудан гирифт, метавонад ки ба эндометриоз мубаддал гардад. Дар ҳолати эндометриоз ҳамон клеткаҳои эндометриоидни тканӣ метавонанд ки дар қабати дохилии бачадон дохил шаванд, берун аз бачадон, дар пешобдон, ҳатто дар меъда ва дар шушҳо метавонанд дар баъзе ҳолатҳо ҷой гиранд. Дар аденомиоз бошад ҳамон қабатҳои эндометриоидни тканӣ дар як қисми бачадон ҷой мегиранд ва аз ҳамон қисм берун намебарояд, яъне ҳолати сабуки эндометриоз мебошад. Ва дар ин ҷо як саволи бениҳоят муҳим ба миён меояд ки оё дар ҳамаи ҳамин ҳолатҳо зан ҳомиладор шуда метавонад ё ин ки не? Албатта ҳомиладор шудан мумкин аст. Дар ҳолати аденомиоз агар зан ягон хел шикоят надошта бошад, бенамозиаш муқаррарӣ бошад, метавонад ки ҳомиладор шавад. Дар ҳолате ки эндометриоидни киста дошта бошад, кистааш аз 3 сантиметр хурд бошад, метавонад ки ҳомиладор шавад ва ҳамон киста ба ҳомиладориаш зарар нарасонад. Дар ҳолати эндометриоз бошад, камтар душвортар аст. Дар ҳолати эндометриоз, хусусан дар марҳилаҳои дуюм, сеюми эндометриоз, дар ин ҷо танҳо сатҳи гормонҳоро нигоҳ карда, кори гормонҳоро дуруст карда, эстроген, эстрадиолро пасттар карда, баъд ҳомиладор шудан мумкин аст. вале аз хотир набароред ки дар марҳилаҳои дуюм, сеюми эндометриоз ҳомиладор шудан душвортар аст. аз ҳамин рӯ дар ин ҷо фақат назорат дар кор, назорате ки духтур шуморо ҳар моҳ мебинад, ягон мушкилие шавад, кори гормонҳо нодуруст шавад, ҳамонҳоро бо тарзи табобат ва доруҳо барқарор мекунад, яъне дуруст мекунад. пешгирӣ ва беҳтар кардани ҳолати эндометриоз, аденомиоз, эндометриоидни киста чӣ гуна аст? Дар бисёр ҳолатҳо ҳам дар WhatsApp ҳангоме ки менависанд, ман ба ҳама тавсия медиҳам ки кӯшиш кунанд ки парҳезиро риоя кунанд, чунки кори ҳамаи гормонҳо аз тарзи ҳаёти мо, аз тарзи хӯрокхӯрии мо ва образ жизнии мо вобастагии калон дорад. Чӣ қадаре ки шумо хӯрокҳои фоидаовар истифода баред, ҳамон қадар кори гормонҳои шумо беҳтар мешавад. Истифодаи витаминҳоро низ фаромӯш намекунем, хусусан витамини D, витаминҳои гурӯҳи B, цинк, витамини Е метавонад ки кори гормонҳои шуморо беҳтар мекунад. ин дахл дорад на танҳо ба мардҳо, ба занҳо низ витамини Е, цинк зарур аст. стрессро бартараф мекунем, кӯшиш мекунем ки аз ҳад зиёд асабӣ нашавем, чунки ҳангоми стресс гормонҳое ки хусусан гормонҳои стресс баланд мешавад, дар он ҳолат низ метавонад ки кори гормонҳо вайрон шавад. гормонҳои ғадуди спаршаклро мебинем, яъне штевидная железа. кори штевидная железаро беҳтар мекунем. ҳамаи гормонҳо бо якдигар алоқамандии зич доранд. аз ҳамин сабаб вақте ки шумо тарзи ҳаёти солим мебаред, истифодаи витаминҳоро фаромӯш намекунед, кори ғадуди спаршаклро беҳтар мекунед, ҳолати эндометриоз, аденомиоз низ беҳтар мешавад. дӯстони азиз, фикр мекунам ки барои дуруст кардани кори гормонҳо, тарзи ҳаёти солим, истифодаи хӯрокҳои фоидаовар ва истифодаи дурусти витаминҳо беҳтар аст, барои он ки ҳангоме ки гормонҳо истифода мебаред, хоҳед нахоҳед ягон хел зарари худро ба организми шумо мерасонад. аз ҳамин сабаб аввал шумо сар кунед аз витаминҳо, аз тарзи ҳаёти солим. агар ки ҳамаи ҳамин чизҳоро кардед, фоида накард, баъд метавонед ки дар охир аз гормонҳо истифода баред ва роҳи ҷарроҳиро барои худ пешбинӣ кунед. дӯстон, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед, саломат бошед.